Занҳои азиз, духтаракҳои хушрӯ, ина пардаҳои фасони тайёр мехоҳен, марамад ҳамин навора то охира тамошо кунен. Як нуқтаи савдоро ма шумода тавсия метиҳам, ҳама намудша тайёр мекунанд. Ҳози суратошам мепартом, бинен, шумо интихоб кунен, ҳамин пардаи дилхоҳтона тайёр карда бурда шумода доставка мекунанд. Ё ки биёен, материалоша бинен, ҳама тарафа бинен. Охи чӣ хел хушрӯай борошон. Инами дизайнора ҳамаша тайёр мекунанд хонаҳои шумода. Нархошон нархҳои беҳтаринай. Нархи тур дар ин нуқтаи савдо аз 18 сомон сар мешава. Нархи ваёш бошад, портерош бошад, ду тарафайку ҳаваё бошад, тамошобино, аз 28 сомон сар мешава нархш. Бовар кунед, нархҳои беҳтарин доранд, дастрасай нархҳо, доставка ҳастай. Хоҳен, биёен, аз пеш магазиншона бинен. Бозори Корвон, тарафи Пожарка, ҳафтум дарвоза, ряди магазинҳои шишагӣ, 108-ум магазин. Страничкашона отметить мекунам, бидроен, бо маълумоти бештара аз худшон пайдо кунен. Доставка ҳаст, марамат, бинен да, чӣ хушрӯай. Акция, акция, боз ҳам акция. Духтарако, нигоҳ кунед, грандиозный акция рафтестай. Пардора фасониша диден? Бовар мекунед, 50 сума пардо 25 сомон шидагай. Ина, марамат, кадомеша мегирен, 25 сомон. Шок, шок. Марамат, каседа дар корай омада натонен, бинависен, доставкатон мекунанд. Бозори Корвон, тарафи Пожарка, ҳафтум дарвоза, 108-ум магазин. Марамат, ряди магазинҳои шишагӣ хушрӯгиша бинен. Ҳамаи ҳамино пардои қиматиан, тамошобино. Ина биёен, аз наздик бухтон ҳамаша якта ба якта дида интихоб кунед. 25 сомоне. Ира бинен, иш бу сангча дорай, диден, чӣ хушрӯ. Ина, ино бу 18 сума, яй кам мондай, 18 сомонашам ҳастай. Леки дар кортон боша, ина 18 сомона мехоҳен, 25 сомона мехоҳен, биёен. Бо хоҳиши зиёди шумо, духтаракҳои азиз, марамад, ҳозир ман шумода як нуқтаи савдоро тавсия метиҳам. Нигоҳ кунед, чӣ қадр турои фасон доранд, ҳамқа хушрӯай интихобшон, аҷоибот. Нархҳошон бошад, аз 25 сомон сар мешавад. Бовар мекунед? Ира бинед, инҷа 25 сомона, 30 сомона, 40 сомона, хулас, ҳар хелая. Ина қисми поёнша бинед, чӣ қадр хушрӯ. Марамат, қиматиш чанд сумаям инора? Фасонаи туру, духтарако, марамат, ина кадомеда дар корай, ҳатмани ҳатман биёен. Бозори Корвон, тарафи Пожарка, ҳафтум дарвоза, 108-ум магазин, ряди магазинҳои шишагӣ. Марамат, биёен, аз наздик бо бинен. Омада наметонен, рақамошон аст дар рӯи экран, нависеншона, доставкатон мекунанд. Ҳамқа хушрӯвай, бовар кунен, пардаошон да гап нест, пардаои новинка. Чӣ хеле гуфтам, ҳами қисми поён аз 25 сомон сар мешава. Ина ҳама намудуш ҳастай. Барои маълумоти бештар, қиматиш чанд сумая? То 100 сума, 110 сомона. Баъд нигоҳ кунен, инаи қисма бинен, духтарако, чӣ хел фасонан. Ино турецкиян, инаи болобудагиҳо ҳамаш туркия, аз 50 сомон сар мешава, мана, то яксаду чанд сумара. Ира бинен ва ира бинен, материалош да гап нест, духтаро, аҷоибай материалош, ҳамаш дизайнои нав, моделҳои новинка. Баъд пардаҳои тайёрам дорена, тайёрам. Мисол, шумо гап мезанен, ки чанд метра дар корай, чӣ хел дар корай, худшонам тайёр мекунанд бо нархи дастрас, профессиональный бурда шумода доставка мекунанд. Ира бинен, охи чӣ хел хушрӯ. Марамат, бори дигар такрор мекунем: бозори Корвон, тарафи Пожарка, ҳафтум дарвоза, даян, ҳафтум дарвоза, ряди магазинҳои шишагӣ, 108-ум магазин. Рақамҳо ҳаст, марамат, муроҷиат кунен. Боз суратҳоша мепартоянд, дизайношона бинен, пардаҳои тайёра интихоб кунен. Ина, тамошобино, пардаворӣ мепурсед, марҳамат, боз ҳам анами нуқтаи савдо биёен. Бори чандум шид ман шумода тавсия метиҳам. Нархҳошон дастрас сай, баъд тамоми намуди пардаҳои тайёра доранд, дизайнҳо ҳаста. Шумо нависен, расмоша мепартоянд, ки чӣ хел дизайн мекунанд. Шумо метавонед интихоб кунед, тайёр шумода равон мекунанд. Ё ки биёен, ина метракӣ мегирен, пардаи тайёр мегирен. Бовар мекунен, инамин ва якошон, однотониёшон ку аз 28 сомон сар мешавад. Бовар мекунен, духтарако, ҳам оригиналоша доранд, ҳам ина арзоноша доранд. Кадом моделиш дар кора, однотонный, чи оригинал, чи арзон, инами нуқтаи савдода ҳастай. Марамат, бозори Корвон, тарафи Пожарка, ҳафтум дарвоза, 108-ум магазин. Мана инаи металликора бинен, чӣ хел хушрӯванд. Инаи баъд дизайнои нав будай, ё жакарда ном доштай, фаҳмидед? Ини пардо бо жакарда буд, я нав омадагиай. Ино чандан жакардо? Шастай 55 сомонӣ метиҳанҷа карда. Инҷада бо металликора бинед, чӣ хел бисёрай, аҷоиб хушрӯ. Баъдан ин намуд вышивкадороям ҳастай. Хулоса, ҷошон майда ки ҳаст, ҳамаи борошон нест. Шумо нависен, расмоша мепартоянд, то на ба ҳазур интихоб кунен. Ира бинен, чӣ хеле гуфтум, дизайнош бисёрай. Нависен, расмоша партоянд. Тона бозори Корвон, тарафи Пожарка, ҳафтум дарвоза, 108-ум магазин, ряди магазинҳои шишагӣ. Мана пардаҳои тайёри арзон бо нархи дастрас дар ҳамин нуқтаи савдо.